Ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмура Азия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар Панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Калхозобод. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладору буғуз, ғуноҷинои қисри буғуз, гусалачаҳо навор кардагием. Якта лайка монда видеора то охир тамошо кунед. Барои камбудиҳои видео узр мепурсем. Баъд тикток каналам бидроен дар оҷа тез говҳои гусаладори фурӯшӣ мепартоем. Аз ҳар ҷо яке лозим шава метавонед харидорӣ кунед. Видеора то охир тамошо кунед. Сарбаланд бошед, саломат бошед. Савдо шудааст гови гусаладор пародаи маҳаллия 8100 сомон. Рӯз душанбе гусола кардагӣ будааст. Гусолаш буқа чанд? Чандум шай? Дуюм зой. 7 литр ширда гаранти додааст. 81 савдо шудагиай. 8100 сомонӣ. Говай қафош бинед. Гов недавно зойдагиай. Хай созай иншолло. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ, пародаш созай. Нархша 11000 мега боз савдо мешавад. Гохшро тамошо кунед. Гусолаш буқача. 4-5 литр шир дора саҳару бега. Бозорам ҳарчи нарх карда истай. Аниқша нагуфт. Гови гусаладор гусолаш думоҳа сеюмзойд. Пародаша бинем, пародаш шуда. Гусолаша буқачай гусолаш. 3-4 литр шир саҳару бега. Нарх че? 9000 будааст нархаш, савдо мешава. 7000 бозор карда иста. Гусолаш соз будамек. Гови гусаладор, гови ёш якмзойд будааст. Пародаи маҳаллӣ. Ғуноҷинай? Гусолаш ғуноҷин. Чанд қака? 8000 бозор карда иста. Шириш чанд қа? 6 литр. Гов нав зойдагиай. То 6 литра шир доштааст. 8000 бозор карда иста. 8та. Ира чанд гуфти брат? 75 гуфтеста, савдо мешава. Чандум зойдай? Сеюмзойд гусолаш ғуноҷин. Шириш чанд қа? 4-5 литр шир. Бозор чанд қа? Ҳозирашта 65-66 бозор карда иста. Ваям конкретна нест. Конкретна харидор намонаги неста мегам. Мана гови гусаладори зотӣ буқача я? Чандум шай? Якум гусолаш будааст. Мана ходи гов. Шириш чанд қа? То 10 литра додеста шир якум зой. Нархаш 3000 савдо мешава бо. Бозор чанд қа? Накада? Ҳозирашта бозор конкретна нарх кардагӣ нест. 3000 гуфте судагиян. То 10 литра шир дора якум зойд гусолаш буқача. Савдо шудааст гови буғузи зотӣ. Филварина гов. Беҳад фарбияи буғуз будааст. 17,500 харидааст. 17500 сомонӣ. Ҳабдаву 500 харидааст. Гови гусаладор, гови хона, деҳқонӣ, хоназод. Панҷумзойд будааст, гусолаш буқача. Шириш чанд қайс ҳару бега?
8 toza beğenza güzel. Beğenza gusalaş 8 litri toza garantiya dodestay. Narx çamı da yakan? Narxış 13,000 mega savdo meshava bu. Bozor çand kad yakan? 12,100 somoni bozor karda ast. Milli dehqon. Govi gusaladori yosh mana yakim zoid budaст. Гарант шикати гови деҳқон мега саҳару бега 4 литр шир гусолаш нарай мода уноҷин гусолаш бозор чанд кадака 6900 сом бозор кардестай ҳозирашта додагиш нест гов гови ёшай нарамак говҳои гусаладор ҳамирӯз бисёр дуромадааст хуш шава харидоро на гови гусаладори маҳаллӣ нархиш 8000 савдо мешава бо гусолаш ғуноҷин гови бюджетни то 5 литра шир дора саҳару бега лутфкан игова 6500 сум бозор кардаистай кам тараки дига мондагия мега қариб омадаистай савдош нагои гусаладор пародаи маҳаллӣ дуюм гусолаш буқача як моҳ будааст гусолаш шириш 2 литри 4 литр саҳару бега 8500 ҳозир савдо доранд ҳозирашта додагиш нест мумкин ки савдо шава 8500 карда истай ҳозирашта на гови ёши буғыз дуюм гусолаш дар шикамаш 6 моҳ буғыз будааст савдо шидаи буқаи карпат буқа барои бастан акаи ҷалол харидааст 8450 сомон ош шава наванги гови буғыз саҳар 84 кадагиян 8400 ҳозирашта 75-76 карда истанд 6 моҳ буғыз дуюм гусолаш дар шикамаш гов барои мол кардан савдо шид ғуноҷини карпатай зотӣ 5500 савдо шида ғуноҷини қисир барои мол каданда барои мол кардан харидааст ош шава хафушам бинем мана мана гови ёши буғыз дуюм гусолаш дар шикамаш нархиш 7500 8500 нархиш савдо мешава 7 моҳ буғыз бозор чанд кадака 7200 сомонӣ бозор карда истар ҳозирашта додагиш нест гови ёши буғуз на ғуноҷини зотӣ паро дара бинед 8000 мега нарша савдо мешава 6200 сомонӣ бозор карда истар ҳозирашта додагиш нест буғузай қисир буғузай қисир ғуноҷини қисир будааст 6200 бозор карда истар паро дара бинед ғуноҷини ёш барои мол кардан нарша 4000 мега савдо 4000 мега савдо мешава ҷои пулгириша 36 гуфтестай 3500 бозор карда иста буда 36 ҷои пулгириш мега
на ғуноҷин савдо шудеста. ғуноҷини соз барои мол кардан 4000 кардеста. ӯзирашта додагиш нест. 4000 кардеста мура. Уна соҳибаш ваи акама. Касе мешиносаш лайк. На ғуноҷин мусолача. Ғуноҷина пародаша бинен аввал. Пародаш беҳад хуба. 2500 мега нарша бо савдо мешава. 2300 бозор кардаиста ҳозирашта. Qani o'zi? Mana shu qo'y bozorda yo'qmi? Yo'q.